дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ба нашри нави китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 300 намуд наботот ва зиёда аз 250 намуд ҳайвоноти нодир ворид мегарданд. маркази миллии тести даври сеюми иловагии ба қайдгирии довталабонро барои иштирок дар имтиҳонҳои марказоиндаи дохилшави 2023 оғоз намуд. дар Тоҷикистон номгӯи мактабҳои олӣ бо кафедраҳои ҳарбӣ тасдиқ шуд. дар Словакия заминларза бо қувваи 5 балл рух дод. арабистони саудӣ барои гузаронидани ҷоми ҷаҳон 2034 дархост пешниҳод намудааст. ба нашри нави китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон 304 намуди наботот ва 253 намуди ҳайвоноти нодире ки зери таҳдиди нобудшавӣ қарор доранд ворид мешаванд. баъзе намудҳои набототу ҳайвонот вобаста ба вазъи кунунияшон аз китоби сурхи Тоҷикистон хориҷ мегарданд. чунин гуфта шуд дар ҳамоише ки дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба таҳия ва нашри нави сеюми китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. зикр гардид ки китоби сурх ҳуҷҷати муҳими давлатӣ ба ҳисоб рафта ба таъмини ҳифзу нигоҳдорӣ ва андешидани тадбирҳои зарурӣ оид ба ҳифзу афзоиш ва истифодаи оқилонаи набототу ҳайвонот ва гуногуни биологӣ нигаронида шудааст. дар китоби сурхи Тоҷикистон ҷамъбасти тамоми маълумоти мавҷуда доир ба ҳаёт, паҳншавӣ, вазъи гурӯҳ, тағйири миқдори ҳайвонот ва набототи нодиру камшумор, муайян намудани вазифаҳои амиқи минбаъдаи тадқиқу дарёфти роҳҳои асосии муҳофизат ва таҷдиди онҳо ҷамъ оварда мешавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. шурӯъ аз санаи 10 октябри соли 2023 даври сеюми иловагии ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказоиндаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023 оғоз гардид. дар ин давраи ба қайдгирӣ ихтисосҳои дорои ҷойҳои холӣ ва ё ихтисосҳои нав аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода, коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, коллеҷи тиббии шаҳри Конибодом, коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар, коллеҷи тиббии иҷтимоии шаҳри Леваканд ва филиали коллеҷи тиббии иҷтимоии шаҳри Леваканд дар шаҳри Норак пешниҳод карда шуданд. бо назардошти маҳдудият дар интихоби муассисаҳои таълимӣ ва имконияти марказ, нуқтаҳо барои даври сеюми иловагии ба қайдгирии довталабон дар шаҳру ноҳияҳои Душанбе, Турсунзода, Бохтар, Норак ва Бобоҷон Ғафуров ки рӯйхати онҳо дар сомонаи марказ оварда шудааст ташкил гардиданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дод ки номгӯи муассисаҳои таълимии давлатии таҳсилоти олии касбӣ ки дар сохторҳои онҳо кафедраҳо яъне факултетҳои ҳарбӣ амал менамоянд тасдиқ карда шавад. қарор дар ин бора дар портали иттилоотии Вазорати Адлияи ҷумҳурӣ нашр шудааст. вазорати мудофиа ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ӯҳдадор шуданд ки ҷиҳати амалигардонии қарори мазкур тадбирҳои зарурӣ андешанд. номгӯй аз 9 мактаби олӣ иборат аст ки дар сохтораш кафедраҳои ҳарбӣ амал мекунанд. инҳо Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ, Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур, Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино, Донишгоҳи давлатии Данхара, Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон, Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саймумин Раҳимов, Донишкадаи энергетикии Тоҷикистон ва Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон. қобили зикр аст ки пас аз қабули қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар аввали соли 2021 дар таҳрири нав хатм кардагони мактабҳои олӣ ки дар кафедраҳои ҳарбӣ аз омодагии ҳарбӣ гузаштанд низ дар артиш хидмат мекунанд, лекин на 2 сол балки ба муҳлати 1 сол. дар Словакия заминларза бо қувваи 5 балл рух дод. хабар медиҳад маркази зилзилашиносии Аврупо ва баҳри Миёназамин. маркази зилзила дар километри 61 шаҳри Кошитсе ки тақрибан 236 000 аҳолиро дар бар мегирад ҷойгир буд. дар бораи зарардидагон ва харобиҳои эҳтимолӣ иттилоъ дода нашудааст, менависад Амид Ховар.
федератсияи футболи арабистони саудӣ ба федератсияи байналмилалии футбол ҷиҳати соли 2034 гузарондани чемпионати ҷаҳон дархост пешниҳод намудааст. таври амидховар иттилоъ медиҳад. дар ин хусус хадамоти матбуоти федератсия иттилоъ медиҳад. федератсияи байналмилалии футбол эълон намуд, ки тибқи усули ҷойивазкунии қитъаҳо танҳо давлатҳои осиё ва уқёнусия метавонанд барои иштирок дар ҷоми ҷаҳонии соли 2034 дархост пешниҳод намоянд. бояд гуфт, ки ҷоми ҷаҳон 2026 дар иёлоти муттаҳидаи амрико, канада ва мексика баргузор мегардад. мизбонони асосии мусобиқаи ҷаҳонии соли 2030 испания, португалия ва марокаш хоҳанд буд. нахустин бозии мусобиқа дар уругвай ва ду бозии минбаъда дар аргентина ва парагвай баргузор мегардад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.